امسال برای سیاره زمین سال نگران کننده و پر از تشویش بود. در گوشه و کنار جهان آفت‌های طبیعی و گرمای از معیار زیاد به آدمان، محیط زیست، عالم نباتات و وحوش ضرر زیاد رسانید. اکثر کشورهای جهان سال 2026 با آفت‌های طبیعی خراب‌آور روبرو گردیدند و سرخط رسانه‌های دنیا بیشتر درباره خروج نابهنگام حادثه‌های طبیعی بود و این روند تا حال ادامه دارد. در ماه ایولی سال روان سوختار بزرگ در فرانسه صدها گکتار جنگل را فرا گرفته قسمی زیادی عائله‌ها را مجبور به ترک منزل و هجرت نمود. آبخیزی‌ها، طوفان‌ها و باران‌های شدید در چین اولی ماه ایول باعث شکستن سربندها، آبخیزی منطقه‌های اهالی‌نشین و کوچانیدن صدها هزار ساکنان گردیدند. همچنین آبخیزی در جمهوری داغستان فدراسیای روسیه ماه مارس سال 2026 باعث هلاکت ده‌ها نفر گردیده هزارها خانه ضرر دیدند. در زلندیای نو نیز باران‌های شدید و یرچ‌ها سبب تلفات جانی، خرابشوی راه‌ها و منزل‌های استقامتی شدند. تاجیکستان نیز از این روند کنار نمانده است. قریب در همه منطقه‌های جمهوری در فصل بهار و اول فصل تابستان سر زدن آفت‌های طبیعی به مشاهده می‌رسید. سیل، یرچ، آبخیزی‌ها و دیگر رویدادهای ناخوش طبیعی به ساحه کشاورزی، بخش اجتماعی و انفراساختار ضرر جدی رسانیدند. چرا آفت‌های طبیعی به یک واقعیت نوی زندگی انسانیت تبدیل یافتند؟ این سوال است که ما را وادار ساخت تا این موضوع را تحلیل نموده عامل و سبب‌های به عمل آمدن آفت‌های طبیعی را از نگاه علمی بررسی نماییم. با محتوای برنامه آشنا شوید. افزایش و سبب آفت‌های طبیعی در سال‌های اخیر از نگاه علمی. آسیب پذیر شدن قبط بالای خاک و تأثیر آن به محیط زیست. اهمیت و ضرورت زیاد نمودن مساحت جنگلزار و حفظ و تحکیم عالم نباتات برای ماندگاری این سیاره. سیل، یرج و دیگر آفت‌های طبیعی امروز به یکی از واقعیت‌های نگران کننده جهان تبدیل یافتند. در سراسر جهان آفت‌های طبیعی همساله باعث هلاکت هزارها نفر، آسیب دیدن میلیون‌ها آدم و رسیدن خسارات بزرگ اقتصادی می‌گردد. سال‌های اخیر نه تنها شماره آفت‌های طبیعی بلکه فراگیری بیشتر آن در همه کنج و کنار با حجم و مساحت بیشتر باعث نگرانی می‌باشد. маълумотҳои муқоисавӣ оид ба зиёд шудани ҳодисаҳои табиӣ дар солҳои охир. соли 2025 дар ҷаҳон 358 офати табиии бузург ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷа 16607 нафар ҷон бохта, зиёда аз 110 миллион нафар зарар диданд. зиёни иқтисодӣ тақрибан 169 миллиард доллари иёлоти муттаҳидаи амрико арзёбӣ шудааст. барои соли 2026 то моҳи июл дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон мавҷҳои гармо, сӯхторҳои ҷангал, обхезиҳо ва тӯфонҳои шадид нисбат ба меъёр бештар мушоҳида мешаванд. аз солҳои 2000 то имрӯз шумораи офатҳои табиӣ ба қайд гирифташуда сол ба сол тағйир меёбанд, вале тамоюли умумӣ нишон медиҳад, ки офатҳои вобаста ба иқлим, обхезӣ, мавҷи гармо, хушксолӣ ва сӯхторҳои ҷангал сол то сол бештар шуда истодаанд. соли 2025 ҳам бошад, созмони умумиҷаҳонии обу ҳавошиносӣ эълон кард, ки дар таърихи инсоният тобистони имсола тобистони гармтарин буд. вале бубинед, ки тобистони соли 2026 алон аст, бисёр ҳам гармиҳои бесобиқа ба қайд гирифта шуд. яъне ки гармшавии глобалӣ бесобиқа идома дорад ва дар натиҷаи ин раванд пайдо шудани кӯлҳои перяхӣ, яъне ки дар минтақаҳое ки кӯлҳои перяхӣ ба қайд гирифта шудааст, ба монанди дар минтақаи Лахш перяхи Саид Нафисӣ, ки зиёда аз 25 кӯли перяхӣ дорад, дар фасли тобистон ҳамасола дар моҳи
охири моҳи июн ва аввали моҳи июл кӯлҳо рахна мешаванд ва паёмадҳои офатбор, яъне ки ҳолатҳои фавқулодда ба қайд гирифта мешаванд. ва чун мардумони минтақа унс гирифтаанд ки фақат дар фасли баҳор дар аснои боридани борон бештар сел ва обхезӣ ба қайд гирифта мешуд ва таи 10 солаи охир бошад, на фақат дар вақти боридани борон, балки дар вақти гармои шадид ҳам дар фасли тобистон омадани сел аз эҳтимол дур нест. чаро ки бубинед 1 моҳ пештар буд дар минтақаи Лахш дар натиҷаи канда шудан, дар натиҷаи ҳарорати баланд кӯлҳои пирехӣ канда шуданд ва ба воситаи дараи Арчакапа ҳамун роҳи минтақавии байни Тоҷикистону Қирғизистонро пурра пахш кард. роҳи мазкурро пурра корношоям кард ва алон дар он ҷо корҳои ободонӣ идома дорад. хулоса ки гармои шадид аз як тараф яхбандиҳои абадиро об мекунад, чӣ хеле ки гуфтем, ва инчунин қабати яхбандиҳои абадӣ ки дар қишри болои замин қарор доранд, як қабат хоки муҳофизатӣ доранд ва дар фасли зимистон ях мекунанд, дар фасли тобистон бошад об мекушоянд ва дар пайдо шудани ҳамин тарқишҳо бо об пур мешавад, дубора ҳамун қабати болои замин фарсоиш хӯрда, яъне ки осебпазир мегардад. ҳамин ғасфи қабате ки дар болои пиряхҳои абадӣ, яхбандиҳои абадӣ вуҷуд дорад, ғасфи ҳамин қабати осебпазир зиёд шуда истодааст, яъне ки ин аз он шаҳодат медиҳад ки қабати болоии пиряхҳои абадӣ, яъне ки об шуда ғафс шуда истодааст. ва дар натиҷаи гармшавии глобалӣ метавонад ки роҳҳои хусусиятҳои кӯҳидошта ки аз 3500 метр боло ба монанди роҳҳое ки аз минтақаи Бадахшон ба давлатҳои ҳамсоя мегузаранд, роҳҳои автомобилгард ки дар баъзе минтақаҳои онҳо, дар зери онҳо яхбандҳои абадӣ, пиряхҳои сангин вуҷуд дорад ва дар ин асно метавонад ки роҳҳо шояд аз байн раванд дар натиҷаи таъсири гармӣ ва инчунин дар натиҷаи гармшавии глобалӣ метавонад ки яхбандиҳои абадие ки дар минтақаҳои 3000 метр ҳастанд, шояд ярчфароӣ зиёд шавад, фаромадани санг зиёд шавад, чаро ки баъзе сангу хоке ки дар он танаҳои кӯҳ ба воситаи ях истодааст, метавонад ки дар натиҷаи гармӣ об шуда як ҳолати офатворо ба ҷой диҳад. ҳодисаҳои табиӣ то рафт шиддат гирифта паёмадҳои онҳо ҳамоно хатарнок боқӣ мемонанд. ҳарчанд омори ниҳоии соли 2026 ҳанӯз нашр нашудааст, вале маълумоти мавҷуда то имрӯз нишон медиҳад ки дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон шумора ва шиддати офатҳои вобаста ба тағйирёбии иқлим рӯ ба афзоиш аст. тибқи маълумоти расмӣ ва мушоҳидаи олимон, офатҳои пайдарпайи табиӣ вобастагӣ доранд ба тағйирёбии иқлим. баланд шудани ҳарорати ҳаво, зиёд гардидани боришоти шадид, обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва тағйир ёфтани мувозинати табиӣ, боришот ба устувории муҳити табиӣ ва қабати болоии хок таъсир расонида, дар натиҷа ҳатто боришоти муқаррарӣ ҳам офатҳои табииро ба амал меоранд. сарчашмаҳои илмӣ ва маълумоти расмӣ нишон медиҳад ки дар натиҷаи баланд шудани ҳарорати аз меъёр зиёди ҳаво ва тағйир ёфтани низоми иқлим, замин ва қабати болоии хок осебпазир гардида устувории худро аз даст медиҳад. тағйирёбии иқлим ба хусусан ба қабати болоии хок, яъне ки қабати ҳосилхезии хок таъсири манфии худашро бисёр мерасонад, яъне ки дар ҳолати хушк будани замин, намнокӣ надоштани қабати болоии хок ё ки рӯйпош набудани қабати самти болоии хок, дар натиҷаи вазидани шамолҳо ё ки серборӣ шудан ҳам қабати болои хокро шуста мебарад ки ин ба эрозияи обӣ ё ки бодӣ вобастагӣ дорад. яъне ки дар натиҷаи вазидани на чандон шамоли тез ё ки гӯем ки шамолҳои шадид, ҳамон хоке ки хушкшудагӣ зарраҳои майдаи хокро аз як самт ба самти дигар гирифта мебарад ки дар ин зарраҳо моддаҳои ғизоӣ, моддаҳои органикӣ ва моддаҳои минералӣ ки солҳои сол ҷамъ шудагӣ буданд ба осонӣ гирифта мебаранд. тағйирёбии иқлим имрӯз дар тамоми ҷаҳон яке аз масъалаҳои муҳими мубрами рӯз мебошад. тағйирёбии иқлим дар асоси хушксолӣ ба вуҷуд меояд, дар тағйир ёфтани боришот, намнокии кам будан. ин ҳамаш омилҳое мебошанд ки дар тамоми биосфераи муҳит таъсири зиёни худашро мерасонанд.
дар солҳои охир ки ҳарорати ҳаво аз меъёри муайяншуда зиёд ба назар мерасад, дар натиҷаи хушксолии тӯлонӣ ҳудуди эрозияи хок бештару наботот осеб мебинанду хок қобилияти нигоҳ доштан ва ҷабида гирифтани обу намнокиро аз даст медиҳад. дар чунин ҳолат оби борон бештар дар рӯи замин ҷорӣ шуда нишебиҳоро ноустувор месозад. аз ин рӯ ҳатто боришоти нисбатан кам метавонад боиси афзоиши ҷараёни рӯизаминии об, фаромадани ярҷ, сар задани сел ва дигар равандҳои хатарноки геологӣ гардад. гарчанде офатҳои табиӣ дар ҳама давру замон мушоҳида мешуд, вале дар солҳои охир зиёд шудани теъдоди офатҳои табиӣ ва яке аз омилҳои асосии сар задани онҳо маҳз ҳамин раванд мебошад. имрӯзҳо қабати болои замин ки қишри замин мегӯянд дар раванди тағйирёбии иқлим бисёр як қабати осебпазир шинохта шудааст, чаро ки тамоми ҳодисаҳои обу ҳаво, тағйирёбии иқлим, гардиши атмосферии боду ҳаво ҳамаш дар ҳамин қабати болои замин, дар қабати якуми атмосфера ба вуҷуд меоянд. бинобар ҳамин дар раванди гармшавии глобалӣ, пайдо шудани селҳои офатбор ва инчунин дар раванди тағйирёбии иқлим қабати қишри замин низ дар як ҳолати ноустувор, дар як ҳолати нигаронкунанда қарор дорад, чаро ки ҳаёти инсоният маҳз фауна ва флораи табиат низ дар ҳамин қабат нашу намо меёбанд. бинобар ҳамин дар натиҷаи партоби газҳои гулхонаӣ аз тарафи инсоният ва зиёд шудани корхонаи саноатӣ имрӯзҳо раванди гармшавии глобалӣ ва як раванди тези тунд идома дорад. бояд қайд кунам ки таъсири тағйирёбии иқлим пеш аз ҳама ба қабати киросфера ба захираҳои обӣ бисёртар назар расаст ва қабати киросфераи замин ки тамоми намуди обҳоро ба шакли сахт, яъне ба шакли кристаллӣ нигоҳ медорад, низ дар раванди тағйирёбии иқлим аз таъсир берун нест. бинобар ҳамин дар ин раванд пайдо шудани селҳои хусусиятҳои пряхӣ дошта ва инчунин пайдо шудани ҳодисаҳои табиӣ вобаста ба ҳодисаҳои анималӣ бисёр ба маротиб зиёд ба қайд гирифта шуда истодааст. ҳамаи ҳамин албатта дар қабати болои замин, дар қишри замин рух медиҳанд. осебпазир шудани қабати болоии хок чӣ таъсир дорад ба муҳити зист? аслан осебпазир шудани қабати болоии хок маънои онро дорад ки хок тадриҷан қобилияти табиии худро барои нигоҳ доштани намӣ, муқовимат ба эрозия, устувории механикӣ ва ҳифзи сохтори физикӣ, кимиёвӣ ва биологии худ аз даст медиҳад. дар чунин ҳолат хок ба таъсири боришот, шамол ва дигар омилҳои табиӣ ҳассос гардида ба осонӣ шуста, кӯчида ё фишурда мешавад. дар натиҷа қабати ҳосилхези замин тадриҷан аз байн рафта қобилияти истеҳсолии он коҳиш меёбад. ин ҳолат ба сар задани ҳодисаҳои табиӣ, коҳиш ёфтани маҳсули ҳосилнокии замин ва ба муҳити биологӣ таъсири ҷиддӣ мерасонад. замине ки мо дар болои он умр ба сар мебарем дорои хусусиятҳои хоси илмӣ мебошад ки тамоми зебоӣ ва шукуфои табиат аз он вобастагӣ амиқ дорад. қабати болоии хок маҳз ҳамин қисми асосии замин ба ҳисоб меравад. ин қабат қисми аз ҳама муҳим ва арзишманди литосфера буда одатан аз 10 то 30 сантиметр ғафсӣ дорад. дар ҳамин қабат қисми зиёди гумус, моддаҳои органикӣ, микроорганизмҳо, решаи растаниҳо, намӣ ва унсурҳои ғизоӣ ҷамъ мешавад. маҳз ҳамин қабат барои рушди растаниҳо, нигоҳдории об, гардиши моддаҳои ғизоӣ ва фаъолияти экосистемаҳо аҳамияти ҳалкунанда дорад. зиёда аз 95% маҳсулоти озуқаворӣ дар ҷаҳон аз ҳисоби ҳамин қабати ҳосилхези хок истеҳсол мешавад. аз ин рӯ осебпазир шудани қабати болоии хок ба амнияти озуқаворӣ, рушди кишоварзӣ ва муҳити зист таъсири калон мерасонад. қабати болои хок яъне ки дар он ҷо ҳамаи моддаҳои зарурие ки барои растанӣ, барои кишоварзӣ зарур аст, захира мешавад. аз он ҷумла моддаҳои органикӣ ҳаст, моддаҳои минералӣ ҳаст, захираи азот, фосфор, калий вуҷуд дорад ки инҳо асосан ғизои асосии растанӣ мебошанд. агар дар натиҷаи ҳамин кӯчонида бурдани қабати болои хок ин зарраҳо кӯчонида шаванд, албатта ки миқдори ин ғизоҳо кам мешавад ва растанӣ он ғизое ки ба худаш дар кор аст гирифта наметавонад.
гармии шадидам вақте ки дар қабати замин намнокӣ вуҷуд надорад, зери таъсири ҳавои баланд қабати болои хок ба осонӣ хушк мешаванд ва ба он зери таъсири шамолҳои на чандон шадид, яъне ки ҳамин 3-8 метр секунд сония агар шамол ҳам шавад, агар ҳамун зарраҳои хурди қабати заминро ба осонӣ кӯчонида мебарад. ин якумаш ба ҳосилнокии зироат таъсири манфӣ мерасонад, ҳосилнокиро паст мекунад, ба иқтисодиёт зарарашро мерасонад. аз ин лиҳоз кӯшиш кардан лозим аст ки ҳамин қабати ҳосилнокии замин нигоҳ дошта шавад бо роҳу усулҳое ки имрӯз пешниҳод карда мешаванду тавсия карда мешаванд ба деҳқонону кишоварзон. ҳамин усулҳоро ба роҳ мондан лозим аст. албатта ҳодисаҳои табиие ки таи як ду-се моҳи охир ба қайд гирифта шуда истоданд, дар як тараф пайдо шудани селҳои офатбор, аз тарафи дигар тезу тун идома ёфтани ҳарорати баланди ҳаво ва инчунин дар ин раванд пайдо шудани хокборишҳо дар як муддат 3 ҳодисаи табиат ба қайд гирифта шуда истодааст. бинобар ҳамин табиат дар ҳама ҳолат, дар ҳама паҳлӯҳо дар зери таъсири тағйирёбии иқлим қарор дорад ва бояд қайд кунам ки қабати болоии замин ки қабате ки дар он киштукор, яъне ки ҳаёти инсоният ба он вобастагӣ дорад, дар ин раванд дар як ҳолати ноустувор қарор дорад, чаро ки дар натиҷаи кам шудани намнокӣ, яъне ки баланд шудани ҳарорати ҳаво дар бисёр минтақаҳо масоҳати биёбонҳо зиёд шуда истодааст ва инчунин аз сабаби аз байн рафтани манбаъҳои обӣ заминҳои шӯразор низ ба қайд гирифта шуда истодааст ва инчунин аз сабаби шуста шудани қабати болои замин дар натиҷаи боронҳои сел, боронҳои офатбор, қабати ҳосилхези болои замин низ шуста шуда истод, яъне ки коста шуда истодааст. дар шароити имрӯза яке аз сабабҳои асосии осебпазир шудани қабати болоии хок баланд шудани ҳарорати ҳаво мебошад. дар натиҷаи гармшавии иқлим, бухоршавии намӣ ва сатҳи хок зиёд шуда хок тадриҷан хушк мегардад. ҳангоми хушк шудани хок пайвастагӣ байни зарраҳои он суст гардида сурохиҳо пайдо мешаванд ва миқдори моддаҳои органикӣ кам мешавад. дар чунин ҳолат қобилияти ҷабида гирифтани об коҳиш ёфта, ҳангоми боришот қисми зиёди об бар ҷои ворид шудан ба дохили хок дар рӯи замин ворид мешавад. ин ҷараён боиси шуста шудани қабати ҳосилхез ва ноустувор гардидани нишебиҳо мегардад. хушксолии тӯлонӣ яке аз омилҳои муҳими таназзули хок ба ҳисоб меравад. дар давраи хушксолӣ намии хок кам шуда фаъолияти микроорганизмҳо суст мегардад ва миқдори гумус коҳиш меёбад. дар натиҷа хок сахт ва зич гардида қобилияти нигоҳ доштани об ва ҳаворо аз даст медиҳад. маҳз ҳамин ҳолат сабаби асосии ташаккули сел, эрозияи шадид ва фаромадани явж мегардад. эрозияи хок раванде мебошад ки дар он қабати болоии ҳосилхезии хок зери таъсири омилҳои табиӣ ё фаъолияти инсон аввал кафида баъд канда шуда ба ҷои дигар интиқол меёбад. ду намуди эрозия вуҷуд дорад: эрозияи обӣ ва эрозияи бодӣ, ки инҳо ҳам яке аз падидаҳои номатлуб дар самти кишоварзӣ мебошанд. агар дар атрофи эрозияи бодӣ сухан ронем, агар эрозияи бодӣ ҳам дар ҳолате ки замин аз рӯйпӯши растанӣ холӣ мемонад ба вуҷуд омаданаш мумкин. қабати болои хок хеле ки гуфтем, агар хушк монад ба вуҷуд меояд. дар асоси риоя накардани агротехникаҳои кишоварзӣ ки нодуруст агар истифода барем ба вуҷуд омаданаш мумкин. ҳолати дигараш ин аст ки чаронидани чорво дар заминҳои чарогоҳ. вақте ки қабати замин аз растанӣ холӣ мешавад, ин заминҳо ба гирифтори эрозияи бодӣ осебпазир мешаванд.
طبق معلومات رسمی همساله در جهان تقریباً 24 میلیارد تن قبط حاصلخیزی خاک در نتیجه ایروزیا از بین می رود. این نشان دهنده یکی از دلایل روشن شدت گرفتن تنزل زمین در مقیاس جهان می باشد. طبق معلومات سازمان آذوقه‌واری و کشاورزی سازمان ملل متحد همساله در جهان قریب 1.66 میلیون گکتار زمین زیر تاثیر همین ایروز شمالی و آب گرفتار می باشند که از این 66% آن به زمین‌های کشاورزی راست می آید. این یک مسئله مبرم روز می باشد، مسئله پرابلم گلوبالی هست که تمام عالمان جهان، تمام کشاورزان و متخصصانی که در همین سمت کار میکنند باید که راه‌های پیشگیری آن را چاره اندیشی نموده برای بلند برداشتن حاصلناکی زراعت کوشش به خرج دهند. دیگر عامل‌های تأثیر رساندن به قبط بالایی خاک از بین رفتن نباتات می باشد. ریشه‌های درختان، بوته‌ها و گیاه‌ها ذره‌های خاک را به هم پیوسته نگاه داشته نشابی‌ها را استوار می‌سازد و جریان روی زمینی آب را کاهش می‌دهند. وقتی که جنگل‌ها بریده می‌شوند، چراگاه‌ها از حد زیاد استفاده می‌گردند یا سوختارهای جنگل به عمل می‌آیند. چنین محافظت طبیعی از بین می‌رود. در چنین شرایط حتی بارشات کوتاه‌مدت می‌تواند باعث ایروزیای شدید، تشکل جویبارهای ایروزیونی، سیل و یرج گردد. تأثیر به قبط بالایی خاک یا به شکل دیگر ایروزیای خاک در منطقه‌ها وابسته به موقع جایگیری‌شوی گوناگون است. در منطقه‌های کوهی این روند باز هم مرکب‌تر می‌باشد. زیرا بلند شدن حرارت باعث آبشوی پیریخ‌ها و یخبندی دائمی گردیده نمناکی نشابی‌ها را زیاد می‌کند. در نتیجه پیوستگی بین قبط خاک و جسم‌های کوهی سوس گردیده استواری نشابی‌ها کاهش می‌یابد. از همین سبب احتمال لغزش زمین، سنگریزی و یرج در منطقه‌های کوهسار سال از سال زیاد شده ایستاده است. همزمان به جز از عامل‌های طبیعی امروز فعالیت انسان در آسیب‌پذیر شدن قبط بالایی مشاهده می‌شود. شدگار نادرست در نشابی‌ها، استفاده تکنیکای وزنین، آبیاری غیر مقصدناک، استفاده از معیار زیاد نوری‌های مینرالی، کشت پی در پی یک نمود زراعت، چرانیدن از حد زیاد چاروا و ساختمان انشاءات در منطقه‌های نااستوار ساختار طبیعی خاک را ویران نموده قابلیت برقرارشوی آن را کاهش می‌دهد. آسیب‌پذیر شدن قبط بالایی خاک به یکی از مشکلات گلوبالی تبدیل یافته است. در چین ایروزیای شدید خاک سالهای اخیر باعث از بین رفتن میلیون‌ها گکتار زمین کشاورزی گردیده بود. تنها بعد تطبیق برنامه‌های بزرگ جنگلکاری، برقرارسازی چراگاه‌ها و استفاده تکنولوژی‌های ضد ایروزیونی سرعت تنزل خاک کاهش یافت. در نپال، هندوستان و ژاپن باشد، بعد دوره‌های خشکسالی بارشات موسمی سبب اساسی فرآمدن یرج‌ها می‌باشند. در اسپانیا، ایتالیا و یونان گرمشوی اقلیم و کم شدن نمناکی خاک روند بیابانشوی را سرعت بخشیده است، در حالی که در ایالات متحده آمریکا ایروزیای شمالی و خشکسالی به یکی از مشکلات مهم اکولوژی تبدیل یافته است. برای جمهوری تاجیکستان این مسئله اهمیت مخصوص دارد، زیرا زیاده از 93% قلمروی مملکت را منطقه‌های کوهی تشکیل می‌دهند. بلند شدن حرارت هوا، آبشوی با سرعت پیریخ‌ها، کم شدن سرپوش جنگلزار، ایروزیای خاک، استفاده نادرست زمین و چرانیدن از حد زیاد چاروا باعث پس گردیدن استواری قبط بالایی خاک شده است. در چنین شرایط حتی بارشات نسبتاً کم می‌تواند به سیل، یرج، سنگریزی و ویران شدن راه‌ها، پل‌ها، شبکه‌های آبیاری و دیگر انشاءات مهندسی آورده رساند. همزمان از بین رفتن قبط حاصلخیزی خاک زمین‌های کشاورزی را کاهش داده به امنیت آذوقه‌واری و رشد اقتصادیات دهات تأثیر منفی می‌رساند. برای پیشگیری از شدت گرفتن قبط بالایی خاک باید مساحت جنگلزارها را زیاد کرد. استفاده درست زمین‌های کشاورزی و حفظ نباتات را به راه مانده، تنظیم استفاده چراگاه و دیگر عامل‌های تأثیر رسانیدن به قبط بالایی خاک را تنظیم کردن بسا مهم و ضرور می‌باشد.
вазифаи аввалиндараҷаи олимо ва кормандони соҳаи кишоварзӣ дар он аст ки мо бояд ки роҳҳои пешгирӣ намудани ин падидаҳоро пешгӯӣ кунем, пешгирӣ кунем ва он тавсияҳое ки масалан ба кишоварзон дода мешавад сари вақт пешниҳод кунему роҳи пешгирии ин падидаро ба осонӣ бартараф кардан намудан лозим аст. яке аз роҳҳои пешгирӣ намудани эрозияи бодӣ хеле ки дар водии вахш ин масъала бисёр дида мешавад. шамолҳое ки аз тарафи афғонистону аз тарафи ӯзбекистон мебиёнд онҳо бо суръати баланд омада чангу боди ҳамун қабати болоии заминро ба осонӣ бардошта ба дигар ҷо мебаранд ки ин таъсираш ҳам ба саломатии инсон зарар дорад, ҳам ба кишоварзӣ зарар ва ба дигар экосистемаҳо зарари худашро мерасонад. аз ин сабаб пешниҳодҳое ҳастанд ки якум пешниҳоди асосӣ он аст ки қабати болоии замин хок холӣ намонад, яъне ки аз растаниҳо пӯшонида шавад. дуюм масъалаи пешгирии эрозияи бодӣ кам намудани суръати шамол дар он аст ки ҷангалҳои тасмаҷангалҳо шинондан дар кор аст. дар ҳамун ҷойҳое ки самти шамолро ба инобат гирифта суръати шамолро ба инобат гирифта дар ҳамун ҷойҳо шинондани дарахтони муҳофизатӣ, яъне ки тасмаҷангалҳо ки инҳо қариб ки 50-60% суръати шамолро паст мегардонанд. дуюм роҳи кам кардани эрозияи бодӣ дар он аст ки дар кишти зироатҳое ки пояашон паст мебошад дар гиру атрофи онҳо шинонидани зироатҳои пояашон баландпоя, яъне ки ҳамун вазни шамолро суръати шамолро ин зироатҳои баландпоя суст гардонида эҳтимоли кӯчонида бурдани зарраҳои хокро кам мегардонад. имрӯз дар ҷаҳон бисёр усулҳои муайян намудани эрозияи бодӣ ёки эрозияи обӣ ва роҳҳои пешгирӣ кардани он вуҷуд дорад ки яке аз ин самтҳо барои муайян намудан барои арзёбӣ кардани эрозияи бодӣ ин истифода аз аксҳои моҳворавӣ мебошад. яъне ки аксҳои моҳворавӣ ба мо имконият медиҳанд ки ҳамон минтақаҳое ки ба эрозия дучор ҳастанд арзёбӣ карда шаванд. дуюм усули пешгирӣ ва муайян намудани намуди эрозияҳо ин тариқи истифода аз ҳавопаймои бесарнишин, яъне ки дронҳо мебошанд ки инҳо имрӯз дар тамоми дунё истифода бурда мешаванд ва барои арзёбӣ кардану муайян кардани минтақаҳои осебпазир ҳам дастрас, ҳам ба маврид мебошад, ҳам дар муҳлати кӯтоҳу бо нархи арзон ҳамин корҳо ба инобат гирифта мешаванд. албатта ин бо истифода аз барнома аз технологияҳои ГИСТ ба роҳ монда шудааст. якум самаранокиаш дар он аст ки зуд ва ба маврид ин маълумотҳо дастрас карда мешаванд, аз арзёбӣ карда мешаванд. дуюм самарабахшиаш дар он аст ки дар он ҷойҳое ки инсон масалан рафта наметавонаду душворгузар мебошад, ин ҳавопаймоҳо ин дронҳо метавонанд дар муддати кӯтоҳ аксбардорӣ карда маълумотҳоро пешниҳод намоянд. албатта дар раванди тағйирёбии иқлим аз тарафи ҳукумати ҷумҳурияи тоҷикистон як қатор барномаҳо стратегияҳои давлатӣ ба роҳ монда шудааст. инчунин паст кардани хавфи офатҳои табиӣ ё ин ки барномаи давлатии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим фаъол ҳастанд. дар ин раванд бо минтақаҳои осебпазири ҷумҳурияи тоҷикистон корҳои фаҳмондагӣ гузаронда шуда истодааст, ҳам дар соҳаи кишоварзӣ бошад, ҳам дар соҳаи обёрӣ бошад. дар ин раванд албатта корҳо дар ҷараён ҳастанд ва бояд қайд кунам ки пеш аз ҳама инсон худ дар ин раванди ки дар як раванди ҳассоси дар зери таҳдиди ҳодисаҳои табиат қарор дорад, аз рӯи ақли солим бояд кор бигирад. пайдо шудани ҳодисаҳои аномалии зиёд, яъне ки анималия чи аст, яъне ки дар як минтақае ки дар солҳои зиёд садсолаҳо боришот ба қайд гирифта намешуд, имрӯзҳо бошад боришоти барфу борон ёки омадани сел дар фасли тобистон ба қайд гирифта шуда истодааст. яъне селҳои охире ки дар ҷумҳурияи тоҷикистон ҳаст, инҳо ҳам хусусиятҳои аномалӣ доранд. ва инчунин бубинед ки дар биёбонҳои ҷазираи араб боридани борон ёки сабз гардидани биёбонҳо ба қайд гирифта шуда истодааст ва аз як тараф бошад сабзазорҳо ба биёбонзорҳо табдил ёфта истоданд, яъне ки ин ҳамаш ҳодисаҳои аномалӣ. яъне ки инсоният бояд дар ҳама ҳолат бояд ҳушёр бошад ва аз таҷрибаю дониши хеш рӯи кор бигирад
ва ҳамин селҳои охире ки ба қайд гирифта шуданд, дар бисёраш мушоҳида мекунем ки хонаҳои истиқоматӣ дар ҳамун селроҳа бисёр инфраструктури деҳа бошад, дар ҳамун назди соҳили селраҳа мисол бунёд кардагӣ. дигар гуфта наметавонем ки дар ин минтақа сел набуд, дигар сел намеомад ё ки обшавии пиряхҳо ба қайд гирифта намешавад. Не, мо метавонем ҳар лаҳза дар зери таҳдидҳои табиат қарор дошта бошем ва инсоният имрӯзҳо метавонад фақат ба воситаи шинондани дарахт, ҳамин дарахтзоркунӣ метавонад ки як кам ҳам бошад ҳаёти инсониятро наҷот диҳад, ҳам аз буҳрон, аз хокборишҳо, ҳам аз офатҳои табиӣ ба монанди сел, гирботҳои сахт ва инчунин аз гармшавии ҳарорати баланд. вақте ки масоҳати ҷангалзор зиёд шуд, чӣ хеле ки қайд кардем, қабати болои замин ҳифз мешавад, фауна ва флора ҳифз карда мешавад. шинондани як дарахт баробар ба ду хунукунак, ба ду кондитсионер баробар аст. вақте ки дарахт масоҳат зиёд ки шуд, қабати болои замин ҳифз мешавад, ҳашаротҳои хурд ҳифз мешаванд ва инчунин иқлими минтақа ба як миқдор сард ва намнок карда мешавад. осебпазир шудани қабати болоии хок паёмадҳои ҷиддии экологӣ ва иҷтимоиву иқтисодӣ дорад. аз нигоҳи экологӣ он боиси коҳиш ёфтани ҳосилхезии замин, кам шудани гуногунии биологӣ, паст гардидани захираҳои обҳои зеризаминӣ ва зиёд шудани партоби гази карбон аз хок мегардад. аз нигоҳи иқтисодӣ бошад, ҳосилнокии кишоварзӣ паст шуда, хароҷоти барқарорсозии замин ва зарари офатҳои табиӣ зиёд мегардад. маврид ба ёдоварист ки қабати болоии хок яке аз захираҳои муҳимтарини табиӣ мебошад ки устувории он барои рушди кишоварзӣ, ҳифзи экосистемаҳо, таъмини амнияти озуқаворӣ ва коҳиш додани хатари офатҳои табиӣ аҳамияти ҳалкунанда дорад. осебпазир шудани ин қабат на танҳо масъалаи экологӣ, балки масъалаи муҳими иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва амнияти миллӣ низ мебошад. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. то дидори навбатӣ дар паноҳи зиндагии босаодат қарор дошта бошед.